салом дӯстони беҳтарини ман, ҳаматон созен хубен, фарзандакутон созанд, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. видеои имрӯзаро тамошо кунед, мумкин дар шумо маъқул мешавад. ҳазор раҳмат барои дастгириҳотон, барои пурсидантон. ҳаматонро дӯст медорам. подписчикои беҳтарини ман, иҷада мо канадная дарога рафта будем, шуморо видео кардем, шуморо тамошо кунем. бениҳоят ҷойи хушрӯ пеш стадиони лужники дар Дахтарако. ҳаматон дар тамошои хуб. чанд рӯза видео накарда будем, напартофта будем. рости гап ҳам мушкили оилавӣ буд, ҳам ай гапҳои баде ки мезананд. рости гап хушм намета ки видео кунам, дастам пеш намерава. фикр мекунам, мегӯм чӣ фоида ин қадар гапҳои бад мегам, бо ма видео мекунам, мепардом. бо хай ин қадар мепирсен, суханои хуб менависонен, бо хотири шумо ма видео мекунам. Дахтарако масъалаи оилавӣ гуфтум. тамошобино, худоро шукр, мо ҳамамон созем. шавҳарам, духтаракам, падар модар ҳама сиҳат саломатан, солиман, шукри худо. ман просто ҳомиладор шидагӣ будам. шумо намедонистем, хонагиро намедонистем, хидмам намедонистем. хай кӯдакам вайрон шид, сурокшам қай калон набуд. бароям қадар аиса ҳами гапҳои гандаи ҳами одамо, аиса бо ними хеле кор шидак. дига ман чанд қа видео карда натонистам. як моҳ пеш ҳолам бад буд, хуши ҳечи надоштам ва боз ними хеле кор шидак. фикр мекунам аудиторияи ман ҳама занакай, ҳаматон хуб мара мефаҳмен, дарк мекунен. ҳамон подписчикое ки подписатсия мекунен, қариб 10,000 мешава, бо мегирен подписатсия мекунен, як 60-70 касен. хоҳиш мекунам ки агар тоқат надошта бошен видеои мара ждат карданда, хоҳиш мекунам подписатсия накунен. барои чие ки як подписатсия мекунен, маъне надорад. хеле подписчикои ман 9800 нафараш ҳамихе ҳақиқиян ки ҳеҷ вақт подписатсия намекунанд. даҳиҷа боша зодрӯзи шавҳарам буд, ҳарчанд ки мазам набуд. бо хай дастархонакш партофтам, хай казан кабобш тайёр кардам, ҳарчанд ки самбусаву торти хеле чизо напухтам. бо хай дастархон партофтам, шиштем хидмон. худованд мардаки мара 100-сола куна. ҳама вақт ҳамихе хубу меҳрубон дар болои сари зану фарзанду падар модараш боша. ҳеҷ вақт ғаму дарда набинад. то соли дига зодрӯзша ҳеҷ вақтш дард накунад. ҳамихе як ҷоя бо зодрӯзша ҷашн бигирем. Дахтарако авқота сёнка накардам, барое ки аёд ман биромад. ёсамин, ту пишака дести духтарҷон. ай треза нигоҳ дора. пишакча берем фор десташа. тамошо дора. карочи магазин магазин брем бад хона рафтем мадак рафтем скунча нигоҳ. иҷада распаковкаи чим чанд рӯзара видео кардагиам. рости гап дӯстони азизи ман, чӣ намекардам, авқот па авқот хеле чизорам хушрӯ сёнка намекардам. вообще бигем сёнка накардам. ҳамаи видеомаи телефону далит кардам. гуфтам ки дига видео намефорада. ягон вақт хушам бута гуфтам мепардом. айс настроени худам набуд, мазам набуд. бо айсами баъзе одами михай дилаш сиёҳ, дарунаш сиёҳ, гапҳои бад менавист. ҳатто ҳамин ёсамин дар видео мепардофтам. ту гудакай хелӣ, гудакати хелӣ, охи ҳамин кори шумо чия? шуморо зиндагиётон ҷудоай. ма дар хонаи шумо набошам, духтараки ма дар хонаи шумо набоша. духтар та либоси соз пӯшон. одамо, мардам чемай мара ёд додана. худтон аввал як одамои калон ақл ёд бигирен. охи духтари ман нав 5 сола ҳай, оли ноябр дар 6 сола мешава. оли ба гуноҳ шава. ман худам ақл дорам. ма духтарма публикада нишон наметиём.
ма духтарама пӯшоки безеб намепӯшонам. Алҳамдулилло ки худованд мадам чени чи ақл додай. Ва баъд кадоме ки менависад гудактай хеле напӯшон, гудактай ами худаш ку ба худо ами хе даруни ҷазир дора, даруни бад дора, фикраш ранги худаш бадай. Чӯба гудактам эрод мегирен? Майли мада гапҳои қабеҳ менависонен, дилтона холӣ мекунен, ами гудактам гапҳои безеб менависонен. Тоба кардам ҳами мардуми мо ҳеҷ ҳамхалӣ гап кунишону чӣ кунишон намондан. Ома духтарако ягон рақс накардам, нишона додам, худма реклама накардам. Ма фисиволиш авқоткунима фақат мегӯм ки авқоткунима нишон додам ки ҳози асри 21 агар ма худмам нишон будам, кори ягон кас набошам. Мисол ҳар кас кори худша куна. дӯстони азизи ман, дар дунёи дурӯза гандагарӣ накунен. Ҳамаҳомон мебарем, ҳами дунё ай сари ҳамамон мемонад. хоҳиш мекунам одамои хуб шавем, ба ақл шавем, якдигара дӯст дорем, эҳтиром кунем. чие ки фақат якдигара пас мезанем, гапҳои қабеҳ мезанем. одамои хуб бениҳоят бисёранд. бовар кунед ватсапи ма кун хеле дам намегира, ҳамихел менависонен, мепурсен. ман хурсанд мешавам ки ҳамихели дӯстои хуб дар ҳаёти ма пайдо шид, ки мара мепурса, суроғ мекуна дар комментария куҷо шуди Мадинҷон, куҷо шуди? Одамои хубам кам нестанд, не ки одамои бад. ами феъли бадитона партоен. мада ака фарқ надора, просто любой одамизод дил дора, зиқ мешава. вақте як гапи бад менависи, одам зиқ мешава, фикр наки просто назди худовандам хеле беҷавоб мемонӣ. та албатта ки ҷавоб метӣ барои гапҳои бад. дар ин дунё ҷавоб надиҳӣ ки дар он дунё албатта азобша мекашӣ. як сухани хуб задан худаш ибодат. ай духтаро, ҳама вақт хуб шавен, дилсиёҳӣ накунен, як каса хафа накунен. бовар кунед ҳами дигар миллатҳоро мебинам, як видео мепартоянд, ҳамхе дастгирӣ мекунанд. ҳамун видеош ранги нами влоги мо ҳар хела ҳай авқот раҳ намихели ҳамхе лайкошон бисёре, ҳамхе тамошобиншон бисёре, гапҳои хубе менависонанд. аммо мепартоем якчи чизе набоша партоем. уда обязательно набояд якта не як 40 50 60 90 бояд комментария безеб боша. хай худованд одамои гандара ҳидоят куна, одамои хуба аллоҳи меҳрубон дар паноҳаш нигаҳ бидора. ҳаматона аз бари аллоҳ дӯст медорам. ягон кас дар бадӣ надорам, бахилӣ надорам, ҳасадхӯрӣ надорам. гуфтиам гапо ки мехоҳам ки ҳамаи мардуми мо хушбахт бошанд, мардуми мусулмон хушбахт бошанд, хусусан занҳо ҳеҷ вақт ғаму дардам набинанд. ҳеҷ кас ранги ман нашава ки кӯдак таваллуд куна 5-6 сол ждат куна бо кӯдакаш вайрон шава. худованд ҳеҷ кас ранги ман нашава. хай намихе кӯдакам чӣ хел ҳамихели шид оли савол метен. духтаро ма 2 бор тест мондум, теста набаромад. ма фикр кардам ки ҳомила нестам, не ки ҳами духтарам дам ҳамхелӣ шуда будам, фақат ховум мегирифт, ҳами гурдом дард мекард, ҳамихелӣ шида будаму не ки самнение доштам ки не ҳомиладор нашидам. бо тестам ки набаровард, якбора ма умед макандаму нами сари дилам да як чиз кадагӣ борим буд. гирифтам чойи чӣ хӯрдам, рамашка хӯрдам. хатои мара ҳеҷ вақт такрор накунен. чойи рамашкара хӯрдам, ҳамхелӣ шид. ба айболош бо як парастамолу 2 тай дига ношпа хӯрдам. баъдами сразу ҳамхелӣ шид. рости гап ма худам намедонистам, агар медонистам ма дору намехӯрдам ҳеҷ вақт. хай дар насибмон ҳамо никак набудай. иншоалло раҳмон, ай худованд умед дорам бо мешава. ҳамаш ба дуои неки шумо буд ки ин қадар дар ҳаққи ма дуо мекардем. дуои падар модарам ва дуои шумо ки ҳама вақт мехоҳем ки ма боз фарзанддор шавам. ҳаматона барои ҳамин хубиётон дӯст медорам азизони дилам. распаковка чеки чандрӯзаро тамошо кунед. ма бо гап задам хела. дӯстони азизи ма, ай ҳаматон миннатдорам. чанд қадари миннатдорӣ кунам кам. ай ҳаматона аз барои аллоҳ дӯст медорам. шумо подписчикои беҳтарини маен. хоҳиш мекунам ягон кас да гапҳои безеб нанависен. именно ҳамин подписчикои ма дили ягон каса хафа накунен, барое ки як чизе ки шумо менависонен метавонад ки дили одамизодро чанд қадар зиқ кунад.
ана михе азизони дили ман видеои нав ба нави ма раҷдат кунен. иншолло ки бо саломатим хубтар шава, беҳтар шавам. бо шумода бо бисёртару хубтар видеоҳо мекунам. ана михе тамошобино, ҳаво беҳад гармай. ҷада мо айвал дирес якду чиз заказ карда будум. қад шавҳарам рафтем гирифтем омадем. ба худ манам хали духи Коко Шанел заказ кардам. инам халид сако ба Ёсамина духи заказ кардам, бо духи барои пробни заказ кардам майдача. хулас бо шумо да видео кардам беҳтаринои ман. шумо чӣ ҳол дорен, да чӣ корбор машғулен, даи гармиё қад фарзандакотон ягон ҷо дамгирӣ рафтен нарафтен? мои сол қати шавҳарам духтаракам ягон ҷо истироҳат нарафтем. инам хали ситуатсия шид, ҳар сол мерафтем, ё Турсия мерафтем, ё Тоҷикистон мерафтем, ё ягон ҷо мерафтем. ин сол ҳеҷ ҷо нарафтем. инам хали гапҳо. иҷода пачи гирифтам, чӣ хеле ки гуфтам гурдоам дар мекард, хиёл мекардам ки ягон чишидае ки дар мекунад, тагои чашмам сип сиёҳ шуда буд. инам хали пачи якум бор дар ҳаётам пачи гирифтам. умрам накардам, ята дуташа кардам, хеле судагиай. баъд дар иҷа хали крем гирифтам, бо ба шавҳарам Рексона гирифтам. як чи бахма агар гирифтанишам ба орам бо чанд чи мегирам. нам хали феъл дорум, намедонам чӣ ба. инам хали тамошобинои азизи ман. инҷа рафтем якду чиза гирифтем. хай помидор гирифтем, помидори азарбайҷанский ганда қиматай. ҳамин рӯз ки рӯишидай 149 сум. чӣ гирифтем? вафли гирифтем. боҷа бо помидор гирифтем. беҳад помидори бамазаи ҳами азарбайҷанский. бо чӣ гирифтем? боҷа хай камтарак пандак гирифтем, шоколадак, бодринг гирифтем. бодринги майда майдаи хушрӯ, нархшам арзон. гирифтем ва ёсаленам хали чизако гирифтем, овош гирифтем. нафористад сокш гирифтем. как всегда сироп. духтарои хушрӯи ман, имрӯз хеле қатякотон гап задам. видеоро тамошо карда гапакома гӯш кунен. фикрҳои хуби худтон дар комментария бинависонен. дар ҳаққам дуои нек кардана фаромӯш накунед. ман ҳама вақт ба дуои шумо эҳтиёҷ дорам. мегӯянд ки инсон ба дуо месабзад. барои ҳамин қадар дуо нек кардана дар ҳаққам фаромӯш накунед. ҳама вақт дар ҳаққи ҳамаи бефарзандо дуо мекунам, дар ҳаққи беморо дуо мекунам. худованд ҳама ҳақ соҳиби фарзанд шавем, ҳама ҳақ соҳиби хонаву дар шавем. саломатитон боша иншолло раҳмон, ки ҳама чизи дигараш мешава. ҳеҷ вақт дар ҳамин зиндагӣ, дар ҳамин дунё ноумед нашавем ва сартона дар пеши ҳеҷ ка хам накунем ғайри худованд. фақат ба худованд рози дил бигем, ба худо рост бошем, дигар ҳамаш мешава. азизони дилам, ин аҷада бо як рӯз дигар распаковка чек харид. инами ҳар рӯз ҳами харид ҳаста яка. ма ки пухтупазу чира дига видео накардам. баъд ҳами харидора ҳамаша мондам. як гала рӯза хариди ки шумо надидаги будени видеора, ҳамиёра мондам. тамошобино, видеоро тамошо кунен. чота лайкотон камай. ман мехоҳам ки лайкотон 1000 шава, ақаллан 1000 шава. лайкотон 400 мешава, 500 мешава, 300 мешава, яки ҳеҷ вақт 1000 2000 намешава. лайкотона бимонен. лайк бепулай духтарако. мо алайки шумо сум кор намекунем. просто ҳамин видео бисёр просмотр мегира, бисёр рекомендатсия мешава дар ютуб. барои нами қадар мегем ки лайкотона бимонем. янами хали тамошобино, каси дар каналам маҳқул мешава, подписатсия кунен, колокольчика биҷиқен ва ҳеҷ вақт подписатсия накунен. кадоме ки подписатсия кардан мехоҳад, хоҳиш мекунам дар канали ман подписатсия накунад. одам як касалӣ дора, як беморӣ дора, як фарзандиш касал мешава, дар зиндагиш ягон гап мешава, я марг мурда ҳам хеле бояд подписчик бифаҳма. дар ҳама ҳолат одама бифаҳма. ина подписчикои ман ҳамаш мара мефаҳманд. ҳеҷ вақт подписатсия намекунанд. ва ҳамон як дута одаме ки нав подписатсия мекунад,
یه هفته ویدیو نپرداخت 10 روز ویدیو نپرداخت سراز میگیره ادپیساcja میکنه خیلی خوب نیست لوچی ادپیساcia نکنین خیلی آدمای بتوقع خیلی گپا تماشا بینا ویدیو را تماشا کنین باز هم همتون در هزار رحمتی الله برای پرسیدنتون برای سراغ کردنتون من همه شما را دوست سختی بد میدارم зубной паста гирифтем фақат барои зубной паста дар омадем духтаро бо қадар чиз гирифтем йогурт гирифтем ба ёсара ҷа ба ёсара не саска гирифтем ҳечи намехӯрад намедонем чиш битем ӯзи саскаш гирифтем маҷбурӣ метемуш ҷа бодринги свежи даҷа помидор, лимон, жада шафтолу аз бромада шафтолу гирифтем жада ба самина сироп гирифтем пардаче читофта скера омадес видео семчка гирифтем ба дадаша ҷа 4 та ролтон гирифтам духтаро ма угрои ролтонда шавҳарам дӯст медорам мекунам беҳад ба маззаи ба нишонтон метам духтаракои хуштуи ман хай дидагиен дар канали мау дайда боша сникерс гирифтем чи эмендес нем хеле чизако гирифтем духтаро ира датанаш ҳалол нависагай ак ман намедонам чи хелеай ҳалол нависагай аями гирифтемша мо намехӯрем вапше ба ми усара гирифтем темша ҳеч намехӯра Распаковка текима, детски, ай машина. Там ози имею бакиша бекима, наматон. Как хурсан шиди духтар ҷон? Я мама ха. Монуста салафана. Акето дома. Обратно мемонам села. Нагенки стакас бекима ма ила ай чи. ختم نشان دادستی محقولو چیدن چبر خبازیچه را دوست میداری؟ چبر خبازیچه را دوست میداری؟ ای مایدا کیست دختری ما بازیچه را دوست داشته؟ دختری سمو خواهمتن سموله اگر نه الای کلمانه اگر ها نکنه خودت غم نمیتی یاسمین جان؟ نه ما گوشکا خریدن اینا دختری ما غم نمیته؟ من دکتر میشم که اگه کران شدم دکتر میشه؟ ما پرسته در لیلو چیدن شما در نشان درستم اینا دختری ما غم نمیته؟ ما گوشکاش خریدم شما هم غم نتین اوچهاتونم؟ بگو اوچهاتون غم نتین اوچهاتون غم نتین اگر نبگو ما دوستون نمیدارم اگر نه من شما دوست نمیدارم یک کپی دیگه ما просто شما نشانتون که ما پاپیچیکای ما اگر شما ماماتون غم بتین ماماتون من بره همه شما را میدونه با ما میگه غم نتین ما ماما سختی بد دوست میدارم من خیلی دوست میدارم دختر جان ماماتون غم نتین ماماتون غم نتین ماماتون غم نتین